زاخجان ردناجان یک جهان تشکر که کندی سینه را هوی کده بین میدان برآمده خدمت غریبا را کدی با از رفته خدمت وطن مادر کده سی احسن سغیره بامدی خودش رنگه که دولت به صاحب میمونه. навор сохта шудагии бо дастгирии сайти 1xbet дар инҷа коэффициентҳои зиёд ва бонусҳои гуногунам меёбем ки силкаш дар комментария. ҳамчунин агар бо промокоди ёвонӣ шумо регистратсия кунед барои пардохти аввалинтон 6500 рубл бонус медиҳанд. ин қиссаи мо дар бораи шогирди беҳтарини мо зохиҷон. зохиро ма гуфтам вақте ки аблаву сулучай нақибити военкомат рафти сағира усули ёвонир айёд нур ҳами дасту кулулуку анамухе бест ҳуй нуку вабше сағираро дар военкомат ин қадар меҳнатон барбод рафтагӣ дар военкомат вақти медкомиссия гузаштанду мепурсанд ша ай ҳами хонашон қипидину то военкомат даст ҳуй нукадай дар военкомат мепурсанд зоиршоҳ ту модарзодай ҳами дасти ту маҳкам ё ями ядурӯзодашид не гуфтай братан ин модарзод нестай аввал ини хели буд ба навинами ядурӯзода мехелишид барои ҳаму мустаҳкам бошед иншоалло раҳмон ай ҳаму кори дунёи озоде сарбаландӣ зохиҷон хизмати модар падара адо куд. салому алейкум биродарои дур аз ватани шермуҳаммад ба ҳамаи шумо хотиррасон мекунем ки ҳозир мо дар шаҳри москва қарор дорем. мана дар кӯчаҳои шаҳри москва ягон бандае намебинед ба ӯ хотир ки ин мардум аввал шӯхӣ фаҳмидани беморира. мана бихел биродарои азиз мана дар кӯчаҳои шаҳр ягон намуди одамизоте намебинӣ. фақат як дивизиони дар кӯчаҳои шаҳр мондагие ки скори помощ мошинои милиса кор мекунанд. як бори дигар биродаро саломатӣ бардавом ба ҳамаи шумо таманно мекунем. худтона эҳтиёт кунед. ва биродарои азиз бо дастони бардошта чунки мо ин ҳолата дар мулки ғарибӣ дидем бо дастони бардошта дуо кунем ки касал тарафи ватани азизамон тоҷикистон наравад ки хаяка мефаҳмем биродаро. барои ҳама як бори дигар ҳаматонда моҳи бузурги шарифи рамазон муборак шавад. такя ба ӯ парвардигоре ки моро банда ҳалқ кардааст. як ҷаҳон ташаккур. لا حول ولا قوة إلا بالله العلی العظیم. گزارش از شهر مسکو.